Шерали Мирзо рӯзи 22 декабр пас аз анҷоми ҷаласаи парлумонӣ гуфт ба онҳо дар бораи ҷалби маҷбурии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ шикояте нарасидааст. ӯ дар посух ба ин савол ки пас чаро бо вуҷуди анҷоми нақшаи даъватии ҷавонон ба артиш ҳанӯз шикоятҳо садо медиҳад, кӯтоҳ посух дод ки чунин нест. Вазири дифои Тоҷикистон аз тафсилоти бештар аз ҷумла дар мавриди баривази маблағ озод шудани ҷавонон ба артиш ки шабу рӯз бештар дар ин бора ҷавонон пурсон мешаванд посух надод. ӯ танҳо таъкид кард ки дар мавриди даъвати ҷавонон як барномаи алоҳидаи телевизионӣ таҳия ва пахш хоҳад кард. Вазорати мудофиаи Тоҷикистон рӯзи 30 ноябр хабар дод ки даъват ба сафи артиш анҷом ёфтааст, вале ба хотири омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон ба комиссарияти ҳарбӣ даъват хоҳанд шуд. Бар асоси моддаи 343 кодекси ҷиноятӣ ҳангоми даъват ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ аз 30 то 60 ҳазор сомонӣ ҷарима ва ё аз 2 то 5 сол маҳбас таҳдид мекунад. Мақомот имсол хабар доданд ки даҳон нафарро барои нарафтан ба артиш парванда карданд.